дар намоиши имрӯзаамон ки як шингил саломатӣ ном дорад, мо ба шумо оиди растаниҳои хеле маъмули кишварамон ки барои ҳамаи аҳолӣ дастрас ва бисёр мебошад, маълумот пешниҳод мекунем. Ва имрӯз мо ба шумоёни азиз оиди яке аз растаниҳое ки дар тамоми шимоли Тоҷикистон хеле васеъ паҳн гардида парвариш карда мешавад, зардолу ба шумо маълумот медиҳем. Аслан ватани зардолу ин ҷумҳурии Арманистон мебошад ва маҳз бо ҳамин сабаб бо номи лотинӣ зардолуро Armeniaca vulgaris мегӯянд. Ба мамлакатҳои Осиёи Миёна зардолу дар давоми эволюсияи одам оварда кишт карда шудааст ва барои иқлими вилояти мо хело хос мебошад. Барои он ки маҳз гармии офтоб, таркиби хок, боришот ва дигар факторҳое ки ба растаниҳо таъсир мерасонанд, барои зардолу дар вилояти мо хело мусоид мебошад. Дар намуди ёбоӣ зардолу дар кишварҳои Осиёи Миёна, Кавкоз, Сибир хело васеъ паҳн гардидааст. Бояд гӯем ки дар давоми эволюсияи инкишофи зардолу олимон бисёр навъҳои сунъии онро кашф намуда барои ба таври саноатӣ кишт ва ҷамъоварӣ намудани ҳосили он хело заҳматҳои бисёр карданд. Дар вилояти Суғд зиёда аз 60 намуди зардолу парвариш карда мешавад. Агар гӯем ки навъҳои бобоӣ, қандак ба иқлими ноҳияҳои маркази вилоят ва ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров хос бошад, пас навъҳои хурмоӣ, исфарак ва дигарон барои иқлими ноҳияи Исфара хело мусоид мебошад. яке аз навъҳои хело маъмули зардолу ки бо номи Мирсанҷалӣ машҳур аст, аз маркази вилоят то ба баландкӯҳҳои Исфара ва ноҳияи Ашт васеъ паҳн гардидааст. бо мақсади доруворӣ одамон мева ва равғани зардолуро хеле васеъ истифода мебаранд. меваи зардолу ки ҳосилнокии он хеле баланд мебошад, аз пайвастагоҳи фаъоли биологӣ, аз миқдори хело бисёри қанд, аз пектинҳо хеле бой мебошад. агар гӯем ки растаниҳое ки ба таври ёбоӣ месабзанд миқдори қандашон нисбатан кам бошад, миқдори қанде ки дар таркиби меваҳое ки бо таври агрономӣ кашф карда шудаанд нисбатан баланд мебошад. зардолу вобаста ба навъаш ҳосилнокии хеле баланд дорад ва бесабаб нест ки дар вилояти Суғд, дар ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Кони Бодом, Исфара, Ашт кишти зардолу ба таври саноатӣ васеъ ба роҳ монда шудааст ва ин ба ғайр аз ҳамчун воситаи дорувор барои сокинони вилоят яке аз хело манбаъҳои хуби даромадӣ иқтисодӣ мебошад. аз нуқтаи назари тиббӣ меваи зардолу хосияти хело хуби витаминро доро мебошад, яъне ӯ аз витаминҳо хело бой мебошад. дигар хосияте ки ба меваи зардолу хос мебошад, ин хосияти зидди қабзиятӣ мебошад. яъне шахсоне ки гирифтори қабзият мебошанд, онҳо метавонанд меваи зардолу ва меваи олӯи сиёҳро якҷоя намуда агар аз он дамоба тайёр карда истеъмол кунанд, ин ҳам манбаи витаминҳо мегардад ва ҳам ин беморонро аз қабзият озод мекунад. дар таркиби мағзи зардолу бо миқдори хело зиёд равғани растанӣ мавҷуд аст. ин равғани растанӣ ки аз мағзи зардолу гирифта мешавад, ӯ зичии хело паст дошта дар тиббиёт ҳамчун ҳалкунанда барои тайёр намудани маҳсулотҳои доруворие ки онҳо дар равғанҳо хело хуб ҳал мешаванд, ҳамчун ҳалкунанда васеъ истифода бурда мешавад. хосияти дигари дорувории зардолу ин дар таркиби он ҷой доштани микро ва макро элементҳо мебошад. алал хусус аз элементҳои калий ва магний бой мебошад ва аз ин сабаб истеъмоли зардолу алал хусус барои шахсоне ки бемориҳои дил доранд, барои шахсоне ки сину солашон нисбатан калонсол мебошанд, хело судманд ва фоидабахш мебошад. ба ҳамаи шумоён саломатӣ орзу мандем ва умедворем ки намоишҳои моро дар оянда низ пайгирӣ мебошед. саломат бошед.